Ай он нафаре, ки ба ин иди сайид расидӣ, ба ту сидқи Абубакрӣ, шуҷоати Умарӣ, ҳаёи Усмонӣ, тақвои Ҳайдарӣ, хубии Иброҳим, илми Луқмон, давлати Сулаймон, сабри Аюб, зебогии Юсуф, меҳрубониву дилсӯзии Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам ва дуои тамоми пайғамбаронро таманно дорам. Ид омаду дар хона ҳама зиндонӣ, аз ҷабри вабо намеравам меҳмонӣ. Дарҳои ҳама азизу дӯстон баста, занг мезанаму табрик кунам телефонӣ. Ид муборак бар шумо, эй дӯстон, ҳамдиёру ҳамватан, ай ҳамзабон. Рӯзи шодӣ, рӯзи хуррам, марҳабо, файз оварад ба ҳар як хонадон. Иди сайиди Фитр ба шумо ва аҳли оилаатон муборак. Let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this.